مرکز مطبوعاتی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان خبر می‌دهد که 31 می سال 2022 ساعت 9:30 دقیقه در نتیجه گذراندن عملیات ضد تروریستی در بلندکوههای دهه درزود ناحیه روشان از ایان گروه متشکل جنایتی و تروریستی غلام حیدرف یادگار محمد بکویچ سال 1974 استقامت کننده دهه درزود پاچویف علیشر سفر ماماندویچ سال 1976 استقامت کننده دهه ومر مالودودوف حبیب فیتکایویچ سال 1987 استقامت کننده دهه درزود Шехбуров Джангибек Душанбиевич соли 1992 истиқомат кунанда дехаи Вамар, Палаев Дохунда Худобандаевич соли 1969 истиқомат кунанда дехаи Вамар ки аз 18 май соли ҷорӣ дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доштанд, ҳангоми нишон додани муқовимати мусаллаҳона безарар карда шуданд. Дар рафти чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯи яке аз роҳбарони гурӯҳи террористӣ Палаев Кулмаҳмад Каримович соли 1974 истиқомат кунанда дехаи Вамар дастгир гардид. Ман саркардаи гурӯҳи террористӣ Палаев Кулмаҳмад Каримович, ангоми содир намудани амали террористӣ аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзу ҳуқуқ дастгир шудам. Бинобар сабаби он, ки панҷ нафар ҳамвасликони ман муқовимати мусаллона нишон додам, безарар гардонида шудам. Мо таърихи 18 май соли 2022 таҳти роҳбари Муҳаммад Боқир ва Хурбаш амали террористиро дар маркази Навои Рӯшон нисбати кормандони ниҳодҳои давлатӣ содир карда будем ва дар ҷустуҷӯ қарор доштем. Зимни аз азаргузаронии ҷои ҳодиса, ки дар баландии 2800 метр аз сатҳи баҳр ва фосилаи 1 километр аз хати сарҳади давлатӣ байни Тоҷикистон ва Афғонистон ҷойгир аст, як адад силоҳи мерганӣ бо 200 дона тир, як адад пулемёти Калашников бо 150 дона тир, як адад гранатомёти зидди танкӣ бо 3 адад гулула, 4 автомати Калашников бо 5 тирдон ва 135 дона тир, 5 адад норинҷаки дастӣ ва 2 адад тапончаи Макаров бо 50 дона тир дарёфт ва мусодира карда шуданд. Барои таслим шудан ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷинояткорон чандин маротиба таъкид гардида буданд, вале ҳар маротиба онҳо ин даъватҳоро сарфи назар карда аз кирдорҳои ҷинояти худ даст накашида аз пайгарди мақомот пинҳон мешуданд. Ёдовар мешавам ки 18 май соли ҷорӣ дар маркази ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон гурӯҳҳои мусаллаҳи террористӣ бо истифода аз силоҳу лавозимоти ҷангӣ ва маводи тарканда ба колонаи автомашинаҳои хизматчиёни воиди таъиноти махсуси зидди террористии алфаи кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамлаи мусаллаҳона намуда буданд ки бар асари он як афсар ба ҳалокат расида 13 хизматчии ҳарбӣ ҷароҳати вазнин бардошта буданд.